салом дӯстони меҳрубон ва хуш омадед ба барнома ахбори озодӣ ки аз рӯзҳои душанбе то ҷумъа дар ҳамин вақт тақдими шумо мешавад. имрӯз 8 апрел аст ва нахост аз сархати мавзӯъҳо мегӯем. амрикову эрон созиши оташбас эълон кардаанд. барои 2 ҳафта касе ба касе ҳамла намекунад, вале баъд чӣ мешавад? бо фарорасидани мавсими муҳоҷирати корӣ фиреби муштоқхони кор дар аврупо ҳам зиёд шудааст. кӣ ва чӣ гуна мардумро фиреб намудаву пулашонро мегирад? گفت که انگلیسی را میدونی؟ گفتم ها انگلیسی را میدونم، انگلیسی گپ میزنم. گفت بیا، گفت مقصد ما تو را به پول میبریم. ва сокинони душанбе хостанд таксиҳои дастсомониро истифода набаранд. ҷура таксиро машварат медиҳанд. ронандагон аз ноадолатӣ мегӯянд. جورا آدم خچه میگیرم مقصد ما آدمای خما با کجا آدمای هستن که در اون زورشون نمیرسن مثال. ҳукумати тоҷикистон аз созиши оташбаси 2 ҳафтаина байни амрико ва эрон истиқбол карда гуфтааст ки умедвор аст музокироти эҳтимолӣ байни ду тараф ба сулҳи пойдор бирасонад. вазорати умури хориҷии тоҷикистон рӯзи 8 апрел бо нашри як баёнияи расмӣ ҳамчунин аз тарафҳои даргир даъват кардааст ки аз истифодаи нирӯи низомӣ даст кашида роҳи дипломатияро пеш бигиранд. қабл аз ин баёния эрон ва амрико бар сари оташбаси 2 ҳафтаӣ дар ҷанг ва бозкушоии тангаи ҳурмуз созиш карданд. ҷузъиётро дар гузориши ҳамкорам хиромон бахозода мебинем. доналд трамп раис ҷумҳури амрико гуфт 2 соат пеш аз анҷоми зарбулаҷал ҷониби эронӣ мувофиқат кард ки гулӯгоҳи ҳурмузро боз намояд. як рӯз пеш аз он раис ҷумҳури иёлоти муттаҳида таҳдид карда буд ки агар ҷумҳурии исломӣ монеагузориро ба равои киштиҳо дар ин гузаргоҳ хотима набахшад, ба истилоҳ тамоми тамаддун маҳв хоҳад шуд. ин созиш намунаи дигари таҳдид ва сипас тағйири тасмимгириҳои Трамп дар чанд ҳафтаи гузашта аст. телевизиони Эрон иддао кардааст ки президенти амрико ба қабули шартҳои Эрон барои хатми низо ризоият дод. доналд Трамп дар шабакаи иҷтимоии Truth Social навиштааст ки Эрон ба талаби ӯ дар бораи комилан, фавран ва бо амният бознамудани гулӯгоҳи ҳурмуз мувофиқат кард. ба қавли раҳбари амрико, эрон як барномаи иборат аз 10 шартро матраҳ кардааст ки ҳамчун замина барои музокирот истифода хоҳад шуд. дар пайи эълони оташбас ва ифтитоҳи ҳурмуз нархи нафти хом 10% поин шуд. тахминан 5/1 маводи сӯхти олам тавассути гулӯгоҳи ҳурмуз ба бозорҳои ҷаҳонӣ содир мешавад. баъд аз оғози ҳамлаҳои амрико ва исроил, эрон равои киштиҳоро дар ин гузаргоҳи муҳим баста сабабгори афзоиши нархи сӯзишворӣ ва хавфи сарзадани буҳрони ҷаҳонии иқтисодӣ шуда буд. чанд лаҳза пас аз эълони доналд Трамп, вазири корҳои хориҷии Эрон Аббос Ароқчӣ иброз дошт ки гулӯгоҳи ҳурмуз дар ҳамоҳангӣ бо нирӯҳои мусаллаҳи ҷумҳурии исломӣ боз мешавад. ду мансабдори қасри сафед ба хабарнигори Reuters гуфтанд ки Исроил ҳам мувофиқат кардааст ки ба муддати 2 ҳафта бомбаборони Эронро мутаваққиф кунад. расонаҳои эронӣ гузориш медиҳанд ки музокироти амрикову Эрон рӯзи ҷумъа бо миёнаравии Покистон дар Исломобод оғоз меёбанд. дар ин байн Ҷеймс Дэвид Ванс, муовини раиси ҷумҳурии амрико, созиши оташбас байни иёлоти муттаҳида ва Эронро шикананда номид. ӯ рӯзи 8 апрел дар шаҳри Будапешт гуфт ки раиси ҷумҳур Доналд Трамп бесаброна мунтазири пешрафт дар музокирот дар бораи сулҳ аст ки бино ба гузоришҳо шояд рӯзи 10 апрел дар шаҳри Исломободи Покистон сурат бигирад. бино ба навиштаи баъзе аз расонаҳо, ҳайати амрикоиро худи Ҷеймс Дэвид Ванс раҳбарӣ мекунад. ба гуфтаи муовини раиси ҷумҳурии амрико Доналд Трамп ба зердастонаш дастур додааст ки дар музокирот софтдилона амал кунанд ва айни чизро аз Эрон ҳам интизор доранд. бо рондани муҳоҷирони зиёди тоҷик аз Русия ва рӯ ба корхонаҳои Аврупо овардани онҳо, фиреби ин мардум ҳам зиёдтар шудааст. вазорати муҳоҷирати Тоҷикистон бо як хабаре дар ин бора гуфтааст, қалобон бо истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва бо ваъдаи кор дар хориҷ пули мардумро аз худ мекунанд. дар як моҳи ахир Радиои Озодӣ ҳам чанд шикояте бо ин мазмун дарёфт намуд. афроди хоҳишманд барои кор дар Аврупоро чӣ гуна фиреб медиҳанд ва сокинон дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунанд? Мулло Раҷаб Юсуфӣ дар ин бора гузориш дорад.
کار در اروپا و بریتانیا به آرزوی بخشی از ساکنان تاجیکستان تبدیل شده، میل زیادی آنها ظاهراً شرایط را برای قلابان هم فراهم کرده است. بعدا با وعده که مثلا ما شما در ونژ تیار میکنیم 2 سال لیتوا و یا ایمن قرقطای 12-15 هزار سومان گرفتن. بایمت تبرف ساکن شهر باختر 2 مرتبه برای کار در اروپا تلاش کرد اما میگوید فریب خورد. اول با وعده گرفتن حق اقامت در لیتوا 15,000 سومانی و مرتبه دوم برای کار در انگلیس قریب 3,000 سومانی سپارید. پولش را بازپس گرفتن نتوانست. رقم تلفن داد، من زنگ زدم. ای با من سوال داد. گفت که انگلیسی را میدونی؟ گفتم ها انگلیسی را میدونم، انگلیسی گپ میزنم. گفت بیا، گفت مقصد ما تو را به پول میبریم. معاش شما از 4 تا 5,000 فوند استرلینگ. این نقل صلاح‌الدین دولتوف یک کاربر رادیوی آزادی از ناحیه پنجه است. сайт ҳаста ки амҷа работа ва англия навистагӣ буд, вакансия. Ман амҷа дур омадам. Баъд номи телефон ман пас офтам аму сайтда вохт занг задан. Ам духтарак занг зад. Номиш Амина Борисовна як намедунам. Занг зад гуфт ки мо кор да туғри мекунем. Гуфт хеле чӣ дорӣ? Ман гуфтам ман кор кардам, ман боғбон барои дарахт мисол шофёр анам барои гуфт ҳамин боғбони Франсияда як ҷода як камка гуфт амҷа дар кор гуфт коргар. Салахиддин вернулась только с почты, вам с утра не звонила. برای آنکه صلاح‌الدین دولتوف به کار در اروپا باور کند این ویدیو را برایش فرستادند که گویا به نام او از وزارت کارهای داخلی فرانسه دعوتنامه آمده است. همه این باعث شد که صلاح‌الدین دولتوف به آنها باور کند و برایشان از تاجیکستان قریب 19,000 سومانی فرستاد. از او باز پول طلب کردند. صلاح‌الدین دولتوف به واسطه پیام رسانه‌های تلگرام و واتساپ به این افراد گپ زده است. ما کوشش کردیم با این راه با آنها تماس گیریم ولی به سوال‌های ما پاسخ ندادند. یک جستجوی کوتاه در اینترنت نشان داد که رقم تلفن این افراد در روی خط شخصانی فریبگر جای داده شده است. نمایندگی سازمان بین المللی مهاجرت سالهاست که به خواهشمندان درباره مهاجرت بی خطر مشورت حقوق می‌دهد. متخصصان سازمان از طریق خط عاجلی با مهاجران از جمله با آنهایی که خواهش کار در اروپا دارند مصلحت می‌دهند. در مدت 2 سال زیاده از 350 تاجیکستانی از فریب خوردنشان شکایت کردند. شهروندان چقدر میتونن فهمند که مثلا همین قلاب است یا اینکه نه. پیش از همه در همون اعلان ها اگر که اهمیت داده باشد بهت معاش زیاد پیشنهاد میکنن. این قریب از 3,000 یورو تا 5-6,000 یورو پیشنهاد میکنن. جای خوبی به پول، مثلا خوراک به پول است. راهی با کار تامین کردن رو بسیار آسان نشان میدن. از این متخصص پرسیدم که داوطلبان کار در اروپا چیکار کنند تا به دام قلابان نافتند. پیش از همه باید با متخصصان ساحه مهاجرت یعنی متخصصان سازمان بین المللی مهاجرت مراجعت کنند. این خط عاجلی داریم. خط عاجلی اوید با مهاجرت به خطر 900 که همه روزه متخصصان شهروندان رو با شهروندان مشورت‌های حقوقی می‌دهند. زیاد شدن رید و بدرفتاری مقامات حفظ حقوق با مهاجران در روسیه و قبول شدن چند قانون سختگیرانه در آن کشور شهروندان تاجیکستان را مجبور کرده است که از یگان راه خود را به اروپا رسانند، جایی که مزد کار بیشتر و مناسبت نمایندگان حفظ حقوق نرمتر توصیف می شود. مولا رجب یوسفی، رادیوی آزادی، دوشنبه. شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید. یک درخواستی مقامات تاجیک درباره خودداری ساکنان از استفاده تاکسی‌های معروف به دست‌سامانی و راه آوردن به تاکسی‌های رسمی یعنی جوره راننده‌های تاکسی‌های غیر رسمی را احتیاطکار نموده است. به قبل آنها بعد از اعلان مقامات سنجش و نظارت ناظران راه در دوشنبه در تاکسی‌های دست‌سامانی بیشتر شده، هر زمان امکان دارد بازداشت و جریمه شوند. همکارانم مالشیر ظریفی و امیر ایسویف در این باره گزارش تهیه نمودند که همراه می‌بینید. دینا خود کارم خود گذاشتم ده رد بود. من قپم 500 دامش نورا محکم کنم. این راننده با دیدن ناظران راه بارها راهش را تغییر داده وانمود کرده است که راننده تاکسی نیست. میگوید اگر به دست ناظران افتد چند روز به ریسک و روزی میماند.
ронандаи таксии 10 сомонӣ аст. Кори чунин таксиҳо ғайрирасмист ва барои ҳамин нахост чеҳраашро нишон бидиҳад ва номашро бигӯяд. Як ду рӯз шуда ред рафтеста яку. Ака ҳама вақт гайё ҳастанд раҳ давонда ки бо ду рӯза ред вазвина. Лицензия буромада як хадамот буромад як. Як ҳар кас гарс кузви хича мехроб. Ҷура одами хича мегирам мақсад мо одамои хмо бо куҷа одамои ҳастанд ки давр зуршон намерасам мисол. душанбе нақлиёт хадамотрасон корхонаи тобеи ҳукумати Душанбе рӯзи 31 март бо муроҷиат ба сокинон гуфт танҳо аз таксиҳои рақами давлатии тагрангашон сабз ва рақами қайди иловагии тагрангаш зард истифода баранд. ба гуфтаи ин ниҳод ин таксиҳо пайваста муоина мешаванд ва ба талаботи амниятӣ ҷавобгӯ ҳастанд. ҳамсӯҳбати мо мегӯяд таксиҳои 10 сомонӣ низ аз муоинаи техникӣ мегузаранд ва таъмини бехатариро танҳо ба таксиҳои ҷура пайванд додан дуруст нест. рӯзона 200 ва то бештар аз 300 сомонӣ кор мекардааст. кӯшиш мекунанд аз чашми нозирони роҳ пинҳон кор кунанд ва дар сурати ошкор шудан гоҳе кори дурӯзаашро ҷарима пардохт мекунанд. мегӯяд бо чунин шева мусофиркашонияшон аз ночорист. ҷои кор бошад конечно мери кор мекунӣ, ҷои корам нест. баъд ҳам бисёри мардум ҳами Россия мақсад депортатсияшон мекунанд я на маҷбурӣ мегиранд мошини хай такси мезананд. хай доранд 50,000 60,000 70,000 бачани зурастш мақсад бачани ҳамон сумаш мошин мехарад такси мезанад. ай таксиҳои ҷура қиматам 150,000 таи 200,000 ҳам дорад. бовая харидан дар кор дар линия дурвардан дар кор ва қимат ҳар рӯз 100 сомон 100 сомон ҳам споридан дар кор. дар як пурсиши сарироҳӣ баъзе сокинон посух доданд ки истифода аз кадом таксиҳо барояшон беҳтар аст. ман даам дастума хубай ки мерам дигар ҳечи таксира агиём ёри 100 метр ё каптот мера ҳамун дастумаш хубай. таксиҳои 10 сомона барое ки 10 сомонда то ҳамун ҷои чи мера ҷура чанд қай ки меиста бода пробка чи бисёртар кор мекунад. рости гап ҷура таксиҳои 10 сомона нақстар нест. хайнат миҷо то вая мерем қараболора 10 сомонда ба ҳазур ва ҷура такси бри агар то баи пробка ва қариб 40 сомон мешавад. ай нақстар неста хай ҳам буҷаи одам да ҳамун оилаву вайда нағз мешава ҳам бо хай дигарорам кор мекунад. расмида мисол тез мебара як одам мисол 3-4 одами дигар нигоҳ намекунад сари вақт мерасонад тамом акаҷон. даъвати мақомот барои истифода аз таксиҳои расмӣ дар ҳолест ки дар кӯчаҳои Душанбе ҷура низ мисли таксиҳои ғайрирасмӣ бар ивази 10 сомонӣ дар хатсайрҳои махсус ба мусофиркашонӣ машғуланд. як ронандаи ҷура без зикри номаш гуфт баъзан таваҷҷӯҳ ба таксиҳои 10 сомонӣ бештар мешавад ва ӯ низ бар асоси талаботи муштариён кор мекунад, ҳарчанд ин кораш мумкин нест. намояндагони Душанбе нақлиёт хадамотрасон гуфтанд мавзӯъро дертар шарҳ медиҳанд. нигарониҳо аз сатҳи хидматрасонӣ дар бозори таксиронии Душанбе вақтҳои ахир бештар садо медиҳад. миёни ронандаҳои ширкатҳои таксиронӣ шикоятҳо пас аз он бештар шуд ки ҳукумати Душанбе танҳо ба 4 ширкат Экотакси, Олуча авто, Ковиён ва Сафотакси иҷозаи кор дод. ҷура такси на чандон пеш дар Душанбе ба фаъолият пардохт. соҳибони аслияш маълум нест, аммо чун ташвиқу тарғиби он ҳатто аз тариқи ниҳодҳои давлатӣ ҳам сурат мегирад, ин ширкатро аз атрофиёни афроди баландмақом дар ҳукумати Тоҷикистон медонанд. иёлоти муттаҳидаи амрико ва тоҷикистон ба тавофуқ расиданд ки давоми 5 соли оянда барои мубориза ва пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ аз ҷумла сил ва вич-спид $78 миллион сарф хоҳанд кард. дар умум дар 5 соли оянда амрико ба тоҷикистон $38 миллион медиҳад ва тоҷикистон низ ваъда додааст ки дар ин муддат барои беҳтар кардани сифати хадамоти тиббӣ $40 миллион аз буҷаи худ сарф хоҳад кард. сафорати амрико дар тоҷикистон рӯзи 7 апрел хабар дод ки дар ин бора созишномаи дуҷонибаи 5 сола имзо карданд. ба гуфтаи сафорат бо кӯмаки амрико тоҷикистон барои бунёди низоми миллӣ барои сари вақт ошкор намудани бемориҳои сироятӣ талош хоҳад кард. дӯстони азиз, бо ҳамин матлаб барномаи ахбори озодиро ба поён мебарем. сипосгузорем ки то ин лаҳза ҳамроҳи мо будед. барои хондани хабарҳои бештару дидани видеоҳои дигар вебсайти озодӣ.орг дар хидмати шумо айзон аст. агар шумо ҳам хабаре доред ва мехоҳед дигарон бидонанд, ба мо нависед. фаромӯш накунед, фардо боз барнома дорем ва шуморо мунтазир ҳастем. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳбон.